турсунзода ҳамчун шаҳри саноати аграрӣ давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ рушд намуда ба яке аз шаҳрҳои зебову пешрафтаи тобеи ҷумҳурӣ табдил ёфтааст. Лозим ба таъкид аст, ки давоми 29 соли ба даст омадани истиқлол пешвои муаззами миллат беш аз 10 маротиба ба ин шаҳр бо сафарҳои корӣ ташриф овардаанд, ки дар натиҷа вазъи иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии шаҳр ба маротиб беҳтару хубтар гардидааст. оғози расмии навсозии роҳи мошингарди душанбе ҳисор шаҳри нав, бозид аз хонаи кӯдакони бепарастори шаҳри турсунзода, ифтитоҳи корхонаҳои дорусозӣ ва чиниворӣ, ифтитоҳи мактабҳои рақами 18 ва 119, бозид аз хоҷагиҳои деҳқонии ватан ва ҳоҷи неъмат, боғи сомон аз рӯйдодҳое мебошанд, ки дар соли 2015 бо иштироки сарвари давлат ба вуқӯъ пайвастанд. дар шаҳри турсунзода бахшида ба таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бо ҷалби соҳибкорони ватандӯст бунёди 367 иншооти мухталиф ба нақша гирифта шудааст, ки то ин ҷониб 179 тои он сохта мавриди истифода қарор дода шуданд. дар доираи таҷлили 29-солагии истиқлоли давлатӣ боз 26 иншооти гуногун ҷиҳати истифодабарӣ омода гардида беш аз 200 ҷойи корӣ таъмин карда шуд. дар доираи дастгириҳои ҳамаҷонибаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо истифода аз шароити имконоти мавҷуда сохтмони биноҳои баландошонаи истиқоматӣ бо ҷойгир шудани марказҳои савдову хизматрасонӣ ва дигар шароиту имконияти мавҷуда идома дорад. ба корҳои сохтмони иншооти мазкур зиёда аз 1000 нафар сокинони маҳаллӣ ҷалб гардиданд ва пас аз пурра мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани онҳо то соли 2021 зиёда аз 500 ҷойи кории иловагӣ таъсис дода хоҳанд шуд. дар шаҳри турсунзода бо мақсади сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатӣ 2 муассисаи томактабӣ, 10 муассисаи таҳсилоти умумӣ, 30 муассисаи тандурустӣ, 8 дорухона, 15 толори варзишӣ, 19 майдончаи варзишӣ, 4 майдончаи бозии кӯдакон, 11 сартарошхона, 18 маркази хизматрасонӣ, 6 ҳаммом, 2 корхонаи коркарди шир ва инчунин сохтмони китобхона, коргоҳи дузандагӣ, дӯкони ҳунармандӣ, коргоҳи духти либоси мактабӣ, коргоҳи қолинбофӣ, кашидани хати оби нӯшокӣ, коргоҳи адрасбофӣ, таъмири роҳҳо, сохтмон ва таъмири пулҳо, кашидани хатҳои барқӣ, чароғонкунии кӯчаҳо, насби трансформаторҳо, коргоҳи атласбофӣ ва ғайраҳо ба нақша гирифта шудааст. саноат бахши муҳими шаҳр ба шумор рафта, айни замон дар шаҳр беш аз 40 корхонаи саноатӣ фаъолият менамоянд, ки дар онҳо беш аз 7660 нафар мутахассисону дигар сокинони маҳаллӣ фаъолият менамоянд. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар давоми 7 моҳи соли равон 457 миллиону 67 ҳазор сомониро ташкил намуд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сомонтурон Инвест аз калонтарин корхонаи истеҳсолии шаҳр ба шумор рафта, самти фаъолияти он ба истеҳсоли орд, макарон ва маҳсулоти қаннодӣ равона гардидааст. корхона соли 2005 фаъолияти худро оғоз намуда, иқтидори дар як шабонарӯз коркард намудани то 80 тонна гандумро дорад. ҳоло дар корхона беш аз 70 нафар шаҳрвандони ватанӣ бо кор ва маоши хуб таъмин мебошанд. мутобиқи маълумот, орди дар корхонаи мазкур истеҳсол мегардида, сифати хуб дошта, ба бозорҳои шаҳру ноҳияҳои кишвар аз ҷумла ба шаҳри Душанбе интиқол дода мешавад. соли 2011 бо иштироки бевоситаи сарвари давлат дар корхона хатҳои истеҳсолии маҳсулоти қаннодӣ ифтитоҳ гардид ва дар натиҷа боз чандин нафар сокинони маҳаллӣ ҷойи кор пайдо намуданд. дар корхонаи истеҳсоли маҳсулоти қаннодӣ зиёда аз 20 нафар фаъолият намуда, 4 намуди маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ истеҳсол мешавад. дар ин ҷо барои кормандон тамоми шароити зарурӣ муҳайё карда шудааст ва онҳо аз он хушнуд мебошанд, ки дар ватани тинҷу осуда кор ва фаъолият менамоянд. корхонаи мазкур бо саҳми соҳибкори ватанӣ таъсис ёфта, бо истеҳсоли маҳсулоти гуногуни қаннодии ватанӣ дар бозори истеъмолӣ мавқеи хоса дорад. дар коргоҳи истеҳсолӣ се хати технологияи муосири истеҳсоли ҷумҳурии Туркия васлу насб гардидааст. бо дар назардошти дар бозори дохилӣ мавқеъ пайдо намудани маҳсулоти истеҳсолии корхона, масъулин нақша доранд, ки оянда содироти онро ба хориҷи кишвар ба роҳ монанд.
ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати алюминии тоҷик ҳамчун калонтарин корхонаи истеҳсолии кишвар ба шумор рафта, ҳиссаи он дар рушди саноати мамлакат назаррас аст. соли 2020 корхона ба маблағи 242 миллиону 158 ҳазор сомонӣ маҳсулот истеҳсол намудааст. корхона дар ин давра 556,082 тонна алюминии аввалия истеҳсол намуд. дар доираи эълон гардидани саноатикунонии босуръати кишвар дар шаҳри Турсунзода бо ҷалби сармояи дохилӣ сохтмони 8 корхона ва коргоҳҳои саноатӣ барои солҳои 2020-2025 ба нақша гирифта шудааст. аз ҷумла 2 коргоҳи коркарди ангур ва истеҳсоли мавиз, коргоҳи истеҳсоли қуттиҳои пластикӣ, коргоҳи истеҳсоли гӯшти мурғ, коргоҳи истеҳсоли қуму шағал ва хишти сементӣ, корхонаи истеҳсоли семент, гаҷ, оҳак ва сементи ранга, корхонаи истеҳсоли профилҳои алюминӣ. қобили тазаккур аст ки корхонаи коркарди маҳсулоти хӯрокворӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сардор 2008 дар доираи сафари кории муҳтарам пешвои миллат мавриди истифода қарор дода шуд. дар сурати ба истифода додани иншооти саноатӣ ба нақша гирифта шуда дар шаҳр боз тақрибан 500 ҷойи нави корӣ муҳайё карда мешавад. энергетика соҳаи муҳими шаҳр ба шумор рафта дар зарфи солҳои соҳибистиқлолӣ рушд намудааст. бо мақсади беҳтар намудани муҳим аз ҷумла зеризгоҳи барқии равшан 220-35 ба 10 ки соли 1963 сохта шуда буд барқарор гардид. дар ҳамин доира корҳои васеъсозии зеризгоҳи барқии промзона 35 ба 10 киловолт ампера бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонида шуд. ҳамзамон дар доираи корҳои иловагӣ дар зеризгоҳи барқии мазкур васлу насби таҷҳизотҳои барқӣ пурра амалӣ карда шуданд. аз таъмири капиталӣ баровардани зеризгоҳҳои трансформатории ҳудуди шаҳри Турсунзода иваз намудани сутунпояҳои кӯҳнаву фарсуда бо сутунпояҳои наву оҳану бетонӣ аз зумраи дигари корҳои ба анҷом расонидашуда ба шумор мераванд. ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ аз масъалаи муҳим дар назди роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода қарор дорад. айни замон бо мақсади хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии шаҳр ва ҳифзи тандурустии аҳолӣ 6 беморхонаи бистарикунонӣ, 1 маркази саломатии шаҳрӣ, 21 клиникаҳои хусусии ташхисию табобатӣ, 28 маркази саломатии деҳавӣ, 50 бункҳои саломатӣ ва 10 маркази махсусгардонидашудаи пешгирии бемориҳо дар хизмати аҳолӣ қарор дошта, дар ҳамаи онҳо шароити хуби корӣ муҳайё мебошанд. дастовардҳои соҳаи маорифи шаҳр дар даврони ба даст омадани истиқлоли давлатӣ зиёд аст. дар шаҳр 126 муассисаи таҳсилоти умумӣ фаъолият менамояд ки дар онҳо 63218 хонанда бо таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. шумораи омӯзгорон 4988 нафарро дар бар гирифта 4115 нафарашонро занон ташкил медиҳанд. соли 2020 хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр дар олимпиадаҳои минтақавӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда соҳиби 34 медал гардиданд. бо мақсади фароҳам овардани шароити таҳсил ва ҳалли масъалаҳои норасоии ҷойи нишаст бунёди 83 синфхонаи иловагӣ, 2 толори варзишӣ ва 1 маҷлисгоҳ дар назди 12 муассисаи таълимӣ ва хонаи кӯдакони шаҳр идома дорад. дар соли нави таҳсил 3 бинои нави таълимӣ ва бинои нави таълимии хонаи кӯдакон ки дорои беш аз 30 синфхонаи таълимӣ мебошад мавриди истифода қарор дода шуд. шуъбаи фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода давоми соли ҷорӣ дар татбиқи сиёсати фарҳангӣ ва иҷрои барномаҳои давлатӣ корҳои муайянеро ба анҷом расонид. давоми соли ҷорӣ беш аз 70 чорабинии гуногуни фарҳангӣ баргузор шуд. айни замон дар шуъбаи фарҳанг ансамбли касбии шашмақом, ансамбли фолклории этнографии қаратоғ, ансамбли фалак, гурӯҳи эстрадаи шоми Турсунзода, инчунин маҳфилҳои адабӣ, рақс, сурудхонӣ, мақомхонӣ, доиранавозӣ, ҳаҷвӣ, навозандагӣ, рассомӣ ва дузандагӣ бо муваффақият фаъолият намуда дар он 185 нафар кормандон бо ҷойи кори доимӣ таъмин мебошанд. дар ҳудуди шаҳр 33 китобхона фаъолият менамояд. бо мақсади ғанӣ гардонидани китобхонаҳои шаҳр бо адабиёти муосир ба маблағи 68 000 сомонӣ китобҳо харидорӣ гардиданд. бо назардошти муҳимияти соҳаи фарҳанг ҳоло бунёди амфитеатр барои 574 ҷойи нишаст мактаби бачагонаи санъат идома дорад. дар шаҳри Турсунзода дар солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ зиёда аз 11 хатсайри сайёҳӣ мавҷуд мебошад. аз он ҷумла дараи Қаратоғ, дараи Ширкен, изи динозавр, хонамузеи шоир Мирзо Турсунзода, яъне ки мавзеъҳои сайёҳии тарихи Хоҷа Нақширон, Баодин Нақшбанд, Офоқхоҷа, Тешиктош
ва аз он ҷумла дар маркази шаҳри турсунзода осорхонаи марказии шаҳри турсунзода мавҷуд мебошад. мо ҳамаи сайёҳони дохилӣ ва берун аз кишварро ба шаҳри турсунзода хайрамақдам мегӯем. шаҳри турсунзода шаҳри агросайёҳӣ мебошад, шаҳри яъне ки сайёҳии саноатӣ мебошад. баҳри рушди соҳаи варзиш дар шаҳри турсунзода 156 иншооти соҳаи варзиш фаъолият менамояд. аз ҷумла 61 толори варзишӣ, 93 майдончаи варзишӣ ва 2 ҳавзи шиноварӣ. бояд қайд намуд, ки аксарияти иншооти варзишӣ дар назди муассисаҳои таълимии шаҳри турсунзода фаъолият дошта, дар онҳо 37 мураббӣ аз рӯи 12 намуди варзиш дарс мегӯянд. дастпарварони муассисаҳои варзишии шаҳр дар 12 мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок намуда, сазовори 30 медали тилло, 52 медали нуқра ва 42 медали биринҷӣ гардиданд. дар 9 иншооти варзишии муассисаҳои таълимии шаҳри турсунзода аз ҷониби мураббиён ва варзишгарони касбӣ машғулиятҳои варзишӣ таъсис дода шуданд, ки беш аз 526 нафар наврасону ҷавонон ба машғулиятҳои варзишӣ ҷалб карда шуданд. то имрӯз дар қаламрави шаҳри турсунзода 41 чорабинии оммавии варзишӣ дар байни кӯдакон, наврасон, ҷавонон ва калонсолон баргузор гардид, ки 6171 нафарро фаро гирифт. қобили тазаккур аст, ки мардуми заҳматкашу сарбаланди шаҳри турсунзода ба хотири сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатӣ фаъолияти пурсамар доранд. илҳом ализода, наврӯзи суннатулло, турсунзода, ҷаҳонамо. бинандаҳои азиз,